Мерседес Е-класс бачо солаш 2004, объёми моторш 3.2, бензини холӣ, номерам дора. Хоб тонировкам кардаги. Як салон шам мегирем бачо, салон шак бинем. Хоб 296 ҳазор пробег дошта, коробкаш автомат, кондиционер кор мекунад. Хоб на хафо бинем. И баъд ҷатош қай тонировка чанд қака? Як сол нарх 600 ҳазор меган, номеро шама мемонам, занг мезанем, хай бо савдо мешава. Хоб 777 37 006 266. Кемри 2 бачо, Америка солаш 2007. Хоб объёми моторш 2.4, газ бензин, гази Евро 5 задагиай. Кемри солаш чанд буд? 2007. Чандаш мегӯяд? 100 ҳазор. И чия яхи чи ба? Америка яки ба? Салон шак мегирам бачо. Салон шак бинен. 4 электропакет, коробка автомат, кондиционер кор мекунад. Ҳамаша дора? Хоб на хафо ҳам бинем бачо. Аз тамошка дора, уҷат надорана ки. Нархшак 100 ҳазор мегад. Номеро телефон шама мемонам, занг мезанем, хай бо муомила дора. Номеро телефон табга камонем 985 65 00 01. Форд Мондео бачо срочно фурӯхта мешавад, солаш 2013. Хоб объёми моторш 1.6 простой, газу бензин, хоб гази Евро 4 задагиай. Хоб мошин дар ҳолати хуб қарор дорад бачо. На бухтон бинед. Салон шон як мегирам, салон шон як бинед. 4 та электропакет. 171 ҳазор пробег дорад, коробкаш механикаи кондиционер кор мекунад. Барои хафон электропакет дошта. Хоб баъд нархш 70 ҳазор сомон, нархш 70, хоб нархш 70 ҳазор мегӯяд, хай бо муомила дорад, номеро шумо мемонам, занг мезанем, хай бо барои шумо пурратар маълумот метаҳад. Номеро телефонам бигӯ барои видеодамонӣ 904 77 16 96. Хоб алло занг мезанем, хай ҳатто якам ҳам суҳбат мешем. Хундаи Соната бачо солаш 2007, Корея. Газ бензин. Хоб газ бензин, объёми моторш 2.4. Хоб 4 баллон шам навай салон шак мегирем, тонировка кардагӣ буде. Ҳамда дарош маҳкам аст салон. Электропакет 257 ҳазор пробег, коробкаш автомат, кондиционер кор мекунад. Кондиционер кор мекунад. Баъд ю ҷатош қай тонировкаш чанд қай? 5 моҳ. Хоб ина хафо мегирем бачо бинем. Баъд масъала хадавои чӣ хел айрака? Задагӣ, пусидагӣ. Задагӣ, куфтагӣ надорад. Баъд нарх чанд сум? Нархи ҷура 48 ҳазор. 48 ҳазор бо муомила дорад, ха? Дора муомила. Номеро шама мемонам бачо, занг мезанем. 918 89 90 20 занг мезанем, хай бо акам барои шумо пурратар маълумот метаҳад. Бале. Хай бо ин ахтони дестастияни мошина. Приора бачо солаш 2010, номер дора, объёми мотор 1.6, бензини холия. Хоб мегӯем мо салон шак чӣ мекунем. Хоб электропакет, кондиционер кор мекунад, коробка механик. Уҷатош чанд хайнай баъд ака? Уҷатош тамом шидагӣ будай. Нархша чанд сум гуфтестем? 35 ҳазор мега бачо, номеро шумо мемонам, занг мезанем, хай бо савдо мешавад. Хоб номерош 935 82 16 12. Карола се бачо, американка солш 2011. Хоб газ бензин объем моторш чанд объем моторш? 1.8. Газ бензин. Хоб салон шан як мегирем бачо, як салон шан бинен. Чорт электропакет дора, коробка автомат, кондиционер кор мекунад. Ҳуҷҷатш чанд хайна бада яка? Ҳуҷҷатош тамом шидагия бародаро. Баъд масъалаи хеле задагӣ надоро? Задагӣ не азрат. Мошин гаштага задагӣ надорад. Нархш ба ҷои сунгириш чанд сум мирака? Сунгириш бо маслиҳат мекунем азрат. Чанд сум гуфтесен? Беширагиш мешавам. 85 гуфтесен бардум. 944 ёки 903 4 0 88 занг мезанем бачо, хай бо муомила дорам. Ишан айхтай? Шевролет чай? Шевролет 2009 бародар, старт-стоп, абреговатый сидельный, комфорт, корейский. Ласети, ну? О, не. О, Шевролет Ласети. Шевролет Ласети. Хоб 219 ҳазор пробег дора, коробка автомат, кондиционер, ҳои кор мекунад. Вагон ай, вагон. Растамушка дора ва? Растамушка карги тапа тайёра. Растамушка дора. Объем мотор чандай? Объем мотор 1.8. 1.8 катек бензин. Бензин топа. Хоб баъд нархи чанд сумаиш? Нархи 75 ҳазор бу гап мезанем. Бу агар харидори конкрет набоша иншоалло. Хоб 75 ҳазор мега бародаро, ҳар ди ҳамин мошина ҳамин акамай номерош мемонам. Занг мезанед, кадомеш ки шумо да маъқул аст. 904 4 0 88, 903 4 0 88. 903 4 0 88. Kia Optima бачо, солш 2015, объем моторш 2.4, бензини холия, номерош транзит. Растамушка дора? О, американ. Ям родной краска шай, О. Хоб на хафо аминем бачо. Салон шаб. Дарош маҳкам аст, салон шаб гирем. О. Коробка автомат ай, кондиционер кор мекунад. Нарх саба чанд сум гуфти ака? Нархша 90 ҳазор мегӯяд, номеро шама мемонам, бачаҳо занг мезанед, хай бо қадри худ шамсуҳбат шед 981 07 18 11. Ҳамуш кор мекунад? Тамом. Опел Хатчбек бачаҳо, солаш 97-м. Хоб объем мотор 1.6, ҳам мотор шак бигирем ака. Хоб ина бачаҳо як мотор шам бинен, газу бензин ай. Кори моторо чӣ хеле бад ака? Зура. Негуша. Масъалаи задагӣ, пусидагӣ чӣ хеле? Надора, надора. Надора. Хоб ҳуҷҷатҳо чанд хайне бад? 5 моҳ ҳуҷҷат дора. 390 ҳазор пробег, кондиционер дора, кор намекунад, коробкаш механика. Я ҳамин краскаш ҳам хеле буд ё худат кагишӣ? Ҳам хеле буд, хоб баъд ин нархш чанд сум ака ҳамҷо? 28. Номеро ки мо талгумонем? 995 Чанд? 917. 917. 16 16. 16 16. 01. 01 занг мезанем бародаро, хай бо акам барои шумо пурратар маълумот метаҳад. Хай бо ин ягон проблема дошта боша, бугу монем. На хоб ина бачаҳо як астраҷи караван дига солаш 98-май, объёми моторш 1,6 простой, моторш ака як бигирем. Гӯш кард. Мошин срош нафурӯхта мешавад бародаро. Хоб боз як моторшам як бинем. Сабтунатш нафаҳмам. Кори моторш соза? О, нав калсават шудагим. Ду дона. Ҳай масъалаи задагӣ пусидагӣ чӣ хеле ака? Кондиционерш кор мекунад? Хоб, чорта электропакет ҳайвачо, коробкаш механик, кондиционер кор намекунад. Ҳуҷҷатҳош чанд хайна ака? Як сол ҳуҷҷат дорам. Хоб, нарх шаба чанд сум гуфти ака? 35 ҳазор бо савдо мешавад. Номрои телефон табгӯ. 933 33 10 22. Хоб бачаҳо, ман номерошо мемонам, занг мезанем, хай бо акам барои шумо пурратар маълумот метаҳад. Хай бо ин ахтон нест ҳастиян мошина. Ой, хай, чи тамом шуд, хи? Паранзи, паранзи.